Барои беҳбудии саломатии ҷомеа ширкати кореягии Этоми маҳсулоти табобатии Ҳемоҳимро омода карданд. Олимону табибони соҳибтаҷрибаи Корея дар омода сохтани ин маҳсулот муддати 8 сол санҷиш гузаронида кор карданд ва барои омода шуданаш 5 миллион доллар харҷ карданд. Ҳемоҳим чун табиби варзида ба дардҳои бадани шумо дармон мебахшад. Ҳемоҳим дорои витаминҳо ва минералҳо буда, комилан гиёҳӣ аст. Маҷмӯи минералҳо ва витаминҳои фоиданок барои бадан кӯмаки оҷил расонида, ба мустаҳкам кардани системаи иммунитет кӯмак мерасонад ва ба бадан дар ташаккули ҳуҷайраҳои нави хун ва гемоглобин кӯмак мекунад ва ба ин васила хатари бемориҳои бадани шуморо 50% коҳиш медиҳад. Ҳемоҳим ба бемориҳои диабети қанд, фишорбаландӣ, яъне давления, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории рӯда, меъда, ҷигар, витилиго, сафедии пӯст, шамолхӯрдагӣ, мастопатия, мастит, миома, бесплодия, яъне безурёт, простатит, варикоз, аллергия, псориаз, яъне касалии пӯст, артрит, буғумдард, камхунӣ, ҳуҷайраҳои вирусдор ва ҳуҷайраҳои саратонро табобат мекунад. Организму хунро комилан тоза мекунад. Шахсоне ки фишорбаландӣ, яъне давления ва касалии қанд доранд, Ҳемоҳимро бо об якҷоя карда нӯшидан лозим аст, яъне обро аз Ҳемоҳим дида каме зиёдтар нӯшидан лозим аст. Таъсираш зуд мерасад Ҳемоҳимро. Аз ҳамин сабаб касали қанд, яъне қанд ва фишоратонро метавонад ки баланд бардорад. Ба занҳои ҳомиладор ва ширмакон тавсия дода намешавад. Саломатии худро бо Ҳемоҳим ҳамеша нигоҳ доред.